расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волконовский ва довталаб Илия Топурия рӯзи 18 феврал дар турнири UFC 298. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 295 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпиони пешинаи ин вазн Иржи Прохаска ва чемпиони пешинаи вазни миёна Алекс Перейра мешавад. дуюм муҳорибаи асосии ин турнир бошад муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди муваққатии вазни вазнин байни Сергей Павлович ва Том Аспинал хоҳад шуд. турнир аллакай шаби 11 ба 12 ноябр баргузор мегардад ва ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо бошад дар описанияи ҳамин навор ва танҳо ба ссилкаи дар таги наворҳои будаи мо даромада обуна шавед, чунки дигар телеграм-каналҳо аз мо нестанд. барои ҳамин эҳтиёт кунед. тобови ҷангвари вазни ним миёна UFC Стивен Томпсон оиди муҳорибааш зидди Шавқат Раҳмонов фикрашро баён кард. UFC ба ман муҳориба зидди Шавқат пешниҳод карданд, ки дар рейтинг ӯ аз ман болотар аст ва на танҳо ин. Шавқат айни замон яке аз хатарноктарин ҷангвари UFC аст. ӯ ҷангвари бебохт аст, 100% ғалабаҳои фавран, ҷангвари бениҳоят сахт ва бениҳоят бақувват. акнун вақти ман омадааст ки ман ба худам бояд исбот кунам. ман ба муҳориба зидди Шавқат ҳамчун ба имконияти калон нигоҳ мекунам. ман зидди ҷангваре мебарам ки дар рейтинг аз ман болотар аст. ӯро шикаст дода исбот мекунам ки ман ҳоло ҳам арзандаи муҳорибаи унвониим, гуфтааст Томпсон. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Стивен Томпсон ва Шавқат Раҳмонов рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 ба нақша гирифта шудааст. айни замон Шавқат 5-ум рақами рейтинг аст, аз Стивен бошад 6-ум рақами рейтинг. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский оиди муҳорибааш зидди довталаб Илия Топурия фикрашро баён кард. бале, аз аввал ин муҳориба моҳи январ ба нақша гирифта шуда буд, аммо мо бо дастам ба қароре омадем ки моҳи январ каме барвақтар аст. мо ҳамаи корро дуруст кардан мехоҳем ва ман фикр мекунам ки моҳи феврал беҳтарин вақт аст. илия ҷангвари сахт аст ва ӯ дар ҳама мавқеъ хуб меҷангад. ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст, аммо ман ба малакаҳои худ ва ба фаҳмиши ин бозӣ боварӣ дорам. барои ӯ ин муҳорибаи вазнин мешавад. топурия ҷангвари ҷавон ва гурусна аст ва ӯ ҳоло ягон маротиба шикаст хӯрдагӣ нест. ӯ ба худ сахт боварӣ дорад, ҳатто зиёди бад ба худ боварӣ дорад ва ӯро каме хоксор кардан дар кор. барои ҳамин ман шодам ки шахсе мешавам ки ӯро хоксор мекунад. такрор мекунам ки ӯ ҷангвари сахт аст ва дар стойка кор карданро дӯст медорад, аммо ман ба ӯ нишон медиҳам ки сатҳҳои мо гуногун аст. ӯ ба муҳориба ба боварии пурра мебарояд ва шояд ки баъди охирон муҳорибаи ман ӯ боз ҳам ба боварии зиёдтар мебарояд, чунки бисёриҳо ҳозир гуфта истоданд ки чӣ гап мешавад ва ман бесаброна интизорам ки ба он ҷо баромада ба ҳама исбот кунам ки барои чӣ ман шоҳи вазни ним сабукам, гуфтааст Волк. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротона нависен. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. тобови ҷангвари тоҷик ҷангвари ҷавон ва бебох Самандар Муродов шаби гузашта тамринҳои худро нишон дод, ки ӯ омодагиҳои ҷиддӣ дида истодааст. бояд қайд кард ки айни замон маълум нест ки Муродов муҳорибаи навбатии худро кай ва дар куҷо мегузаронад. аммо чанд муддат пеш худи Самандар ба роҳбарони ташкилоти UAR Warriors муроҷиат карда гуфт ки барои муҳорибаи унвони вазни ним миёна омода аст. ва дӯстон, шояд ки Самандар муҳорибаи навбатии худро дар он ҷо гузаронад, аммо ба ҳар ҳол хабарҳои расмиро интизор мешавем ва умедвор мешавем ки ба наздикии оиди Самандар хабарҳои хуб мешавад. дӯстон, худи шумо Самандар Муродовро дар кадом ташкилот дидан мехостен? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонобуду сарбаланд бошен.